Спонсор показа – компания «Молочная радость». Чокадзе, чё настроение нест? Шавар швана ки ҷанг кардам. Вообще зе ҷанг кардам. Гӯш кун де. Куҷоки нарви молочная радость. О роҳати ҷанаки. Ҳарф қадамон магазин рафтим. Якта харидем. Малаш. Ресторан бемерим. Сумка чашма гром мегардад. Фаҳмидосиме? Ман буду асабон вайрон мешад. Куҷоки нарви прагука ро. Ман ба нигоҳ мекун, нигоҳ намекунад. Де яхемон. Ман намедам дотош өзи кор мекунад минеми. Чокади соне. Гӯш кун де. Манам ҳамту мена момо. Духтари сода не. Медонам чӣ гуфтам? Мана ин ман гуфтам. Ман ин молочная радость так гуфтам. Медонӣ ки ман гуфтам? Кима? Шуд зиқ нашав, ҳозир бача баробари нест. Ҳама хел шудаги зиқ нашав, бекор аст, бота вайрон накун. Ҷои ман истодига чӣ хемаи ман ба нигоҳ мекунадам? Манам хел гул боид. Ман ба чокадаги. Уф, наметонам де. Медонам вай фоидаш ҳаё ахо накун. Ман денҷ истодия. Нафаҳмидам. Бимизе ку? Бимизе де. Кенте чӣ? бекор ба парафтури набастне.